ассалому алайкум ба ҳама бародарон, падарон ва модарон, бародарон ин Фатҳеддинай, ма Парвиз. Бародарон, мо айни ҳол қарор дорем дар давлати Бангладеш, шаҳри Коксбазар. Бародарон, имрӯз охирон рӯзи мо дар ҳамин мамлакат, қатъан ҳамин мардами мазлум, фақир, азобдида. Имрӯз иншааллоҳ ҳамин видеоро мо ба навор гирифтаем ки миннатдории худмон ба президенти кишвари муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баён кунем ки имрӯзо чӣ хеле ки худмон шоҳид будем, мо дидан кардем аз чанд мадрасаҳо, аз чанд ятимхонаҳо, аз чанд хонаҳое ки мардум зиндагӣ мекунанд ва чӣ шароито доранд, то имрӯз шумо дидем ва баъдан ба наворҳои дигарро баъд аз ҳамин видео мебинед. ва ман миннатдории худмон ба президенти кишвари муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон расонданием ки новобаста ба камбудиҳое ки ман дар зиндагӣ дорам, ман алҳамдулиллоҳ зиндагиро ба тамоми камбудиҳош қабул кардам. иншааллоҳ ҳар як камбудӣ роҳи ҳалли худша дорад ва камбудиҳои мо ҳам алҳамдулиллоҳ рӯз ба рӯз роҳи ҳалли худша ёфтаест. миннатдории худмон ба ҷаноби олӣ мерасонам ки ба куҷое сафар кунам, дар мадди аввал дидан мекунам аз ятимхонаҳо ва ятимон ва дӯстдорӣ мекунам ва ӯро хирсанд мекунам. кадом ноҳия ва кадом шаҳре ки наравам, аввал дар мадди аввал ятимхонаҳоро мақсад дидан мекунам ба хотири ҳамин дилсӯзӣ, ба хотири ҳамин ғамхоҳӣ, ба хотири ҳамин шароитҳои беҳтарин барои ятимон омода карданатон ҳазор раҳмат ҷаноби олӣ. ва имрӯз мо дидем ки ва ҳис кардем ки хирсанд кардани як ятим чия. ва ин солҳо шумо ҳазорҳо ятимонро хирсанд мекунед ва ҳазорҳо ятимонро барои шароитҳои хуб муҳайё мекунед. ҳазор раҳмати калон, шукронаи худованд мекунем ки дар ватани тинҷу орому пешрафта алҳамдулиллоҳ зиндагӣ кардастем. ва ин бародармо якди сухани дигар мекунам ва ба ҳамин баъд аз ҳамин навор иншааллоҳ мо бо шумо дар пешкаш мекунем ки мо куҷо ва чӣ кор кардем. Салому алайкум ва раҳматуллоҳ. Бародари азиз, ман фақат як калима мегӯям ки пеш аз омадан ҳамҷада ман орзуи мақсад дигар шаҳрҳоро мекардам, орзу мекардам ки дар беҳтарин шаҳрҳо бурам, мақсад сиёнка кунам, видео бикунам, умад барнома кунам. вақте ки иҷо омадам, ози айҷа Тоҷикистон рафтесам, дар назарам ки чӣ рафтесам, Нью-Йорк рафтесам. да мақсади гап ки ҳаминҷо омадан дидани ман, яъне шукргузорӣ мара дар назди худованд, яъне ки дар қалби ман зиёд кардам мардум азам. нем қадар гап гуфтам, ин беҳтарин рӯзҳо буд ки дар байни ҳамё будем. бародарон, имрӯз ин охирон видеое ки мо сиёнка мекунем ва мепартоем, ин охирон видеои мо нестай ва мо бисёр чизое ки кардем ки нопартофтай. чизеро ки бародарон на тамошо накардем, метавонед дар канали Аҷамстан, дар канали бародар будунед тамошо кунед, силкаш дар поёни видео ҳастай. ва чизе ки мисол мо кардагӣ мондагиам иншоаллоҳ баъди ҳамин навор партофта мегирем, шумо дидан мегиред. ба шиёри Тоҷикистон ба пеш мо ҳаракат мекунем иншоаллоҳ. منم داراترین آدم وطن دارم کمی خود را نگویم کم وطن دارم منم داراترین آدم وطن دارم کمی خود را نگویم کم وطن دارم